ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор якчанд намуд хона, замин, квартираҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. хонаҳои арзон аз 50 000 сомонӣ боло астае. ҳастае квартираҳои фурӯшӣ бо нархҳои арзон аз территорияи шаҳри Бохтар, Қурғунтепа ва аз тарафҳои шаҳри Душанбе, Рӯдакӣ, Ҳисор, Ваҳдатбадон ва дигар тарафҳам ҳастае. барам видеонавори моро то охираш тамошо кунем. ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корае. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. агар шумо дар хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои фурӯхтан бошад ба дрон, шумо метавонед ки сурат, маълумот ёки видеоша дар WhatsApp имо рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. курс имрӯза дӯстони азиз 1000 баробар аст ба 121 сомонӣ. мо бошад навора сар мекунем. хоҳиш мекунем лайкотонро гузорем ва навори моро дар WhatsApp имо подписаш кунед. марамат навора сар мекунем. рафтем. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино гуфтага аст соҳибшон Канечкаи маршруткаи 49. тарафҳои айнӣ мешавад стансия баъди роҳи оҳан мега соҳибшон тарафҳои чоряккорон, яъне ки управление гаида наздик аст. райони Сино дохил мешавад. ҳамагӣ 6 сотиқ замин аст ба дрон ки 3 дар хона кардагия тайёрае ки якта калидор ошхона, баня, кухни, термис дорад. ҳавлӣ мега ду тақсим кардагия мега соҳибшон мега нимша мефурӯшем ва нимашта худашон зиндагӣ дорад, яъне ки 3 дар хона кардаги тайёр гирдаш маҳкам аст. дарахтони навниҳол, обсвеча пансиони аст. дар наздикиш мегад мактаб, мағоза, боғчаи кӯдакона, маршруткаи 49 мегад ҳамаш дар наздикиш аст. ҳамаи саунд мегад маршрут мисол рафта метавонем, мисол 49 маршрут ва мисол хай ҷои хуба мега соҳибшон маълумотои бештарша аз соҳибашон мегирем. дӯстони азиз, ҳамин хона ду дона сурат дошта, дигар суратоша надоштен, ҳамин ду дона шуда ҳамин пешкаш карда хона уже тайёр аст, медоре зиндагӣ мекунӣ. бо нархи 290 000 сомонӣ мега нархи хона аст, бо арзона мешавад. савдош мега ай назди хона. рақамои телефоншон аст, билайн кор мекунад, маълумот дӯстони азиз, дигар маълумотои пурраша аз соҳибашон гирен. хоҳиш мекунем лайкотонро гузорем ва селкаи навори моро дар WhatsApp имотон подписаш кунем. дуюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар ҷамоати Шарора гуфтага аст соҳибшон деҳаи Уртабоз. ҷамоати Шарора мега соҳибшон ҷои хуб аст, ҷои ободие. ҳамагӣ 2 сотиқ замин аст ба дрон ки 3 дар хона кардагие ки якта калидор, баня дуруншта. ин проекти хона бу дар инҷа ҳаст ба дрон проекти навкатие ки хона коробка бурош кушондага фақат дар треза шкатур монтаж ҳамин хел корош мондаги аст. об свет дора мега ҳизашта одамо зиндагӣ доранд. дастфирошро мегад мефурӯшад бо нархи 100 000 сомонӣ. бо мегад нархаш бо маслиҳатам дорад. нархаш мега маслиҳати хуб дорад. ин рақамошон кор мекунад, дигар маълумоти пурраша аз ҳамин рақамҳо мегиред. маърамат занг занем. дӯстони азиз, агар шумо дар махалли хонаҳои фурӯшӣ бошад, квартира, замин, мошин, ягон техника, маърамат сурат, маълумот ёки видеоша қатъи рақамотон, адресҳои ҳамин хона, замин ҳамаша нависта дар WhatsApp имо ёки чизда рӯй кунед, мо мехоҳем фурӯшта мегузорем. хоҳиш мекунем лайкотонро бозам фаромӯш накунед гузорем ва силкара подписаш кунед дар WhatsApp имо чизи дорем. сеюм квартираи фурӯшӣ аст ба дрон ҳаста. инашам аз территорияи Душанбе аст ки дар пушти доми цирк гуфтагӣ аст соҳибшон. домои ба дрон пеши цирк мега соҳибшон домои уже тайёр аст. як хонага квартира аст ки дар 14 мошина қарор дорад. 42 квадрати метр бо обсвет таъмин аст. ошхона, баня, кухни, термис, ванна, отделни кондитсионер, ремонтҳои замонавӣ ва обсвеча пансиони ҳаст. бе ниҳоят ҷои хуба мега лифт кор мекунад. 14 мошина 42 квадрати метр як хонага бо калидор бо ҳамаи чизи чорааш. дастфирошро мегад мефурӯшад бо нархи 300 000 сомонӣ. бо арзонтарам мешавад. одамоне ки мехарад мегад тариқи телефон мегад маълумотои пурраша метиҳем. як дӯстони аз рақамои телефоншон нависага аст. маърамат зангда бештари маълумотро гиред бо нархи 300 000 сомонӣ. маърамат тамос гиред. агар бо шумо ягон квартира дигар дар кор ки бошад аз дигар территория мисол Душанбе ёки Қорған, Ваҳдат
дар мисол комментария нависед ки чӣ хел мисол квартира хона замине ки шумо мехарен мо албатта гуфтагӯи шуморо аз одамони фурӯшанда ҷудо карда пешкашдон мекунем. Танҳо дар комментария нависед баъдон дар имо WhatsApp ин хел шуда нависед ки мудда ин хел дар кора гуфта дар комментария нависед мо албатта ҷудо карда пешкашдон мекунем. чорум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст баъдрон қарор дорад дар Ленинский район гуфтагӣ аст павароти Ленинград мега соҳибшон шаҳри Душанбе ноҳияи Рӯдаки Ленинский район павароти Ленинград яъне ки фабрика ва истиқлол мега соҳибшон сеюм кӯча яъне кӯчаи насос меган ҳамин хел маълумото ҳамагӣ баъдрон 3 сотиқ замин астае ки 3 дар хона кардагӣ тайёрае ки якта калидори дароз ошхона баня кухни подвал рӯи ҳавлии бетон гирдаш маҳкам ҳастае 3 дар хона мегад қатиш залша ва времени кам дора подвал кухни баня мегад дурмушта обсечам пасиен аст баъдрон бо дастрошта мегад мефурӯшем бо нархи 250 000 сомонӣ бо арзон ам мешавад мегад дарони хонаҳо ремонт кардагӣ астае медарои фақат зиндагӣ мекунӣ арзонтар кардан метавонем мегӯем не ки одамони конкретна харидор мега занг зананд барое ки одами коргаре мегӯяд одамоне ки намехарад вақти мона нагира мега соҳибшон кадом дӯстоне ки аз територияи Рӯдаки ҳам хеле Ленинский район хеле хона дар кор астае маҳрама тамос гирифта бештар маълумотша гирен хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин астае дастгириҳоятонам фаромӯш накунед баъдрон дар комментария фикрҳои худтонро нависед ва навора падисаш кунед. панҷум квартираи фурӯшӣ аст баъдрон инашам аз територияи Душанбе астае ки дар райони Сино гуфтага баъдрон не ки квартираи яъне ки цаколния якхонага квартира аст баъдрон ки дар такхона ҷойгир астае ҷои цаколни квартира мегиранд таги якум ошона 30 квадрати метр астае ки обсвечам астае ошхона баня кухни термиз ванна дорад дар шаҳри Душанбе райони Сино гипразем гуфтага астае соҳибшон пеши заправкаи Фароз ҳамин хел соҳибшон наистанд дарони хонаҳо ремонтҳои замонавӣ кардагӣ астае бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин астае дастроште мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ бо агар одамоне ки наличии сумкати мехаридагӣ аниқ бошад мегӯяд агар ки аниқ мехаридагӣ бошад бо арзона мешавад баъдрон ина якхонага дар такхона баъдрон 30 квадрати метр бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин хай бо маълумотҳои пурра ва аниқтараша аз соҳибашон мегирен марамат занг занед ҳамин хел квартиро хоҳен агар мисол харидан баъд дар комментария нависед ки мисол чанд хонага аз кадом территория мо ҷудо карда пешкаштон мекунем. шашум замини фурӯшӣ аст баъдрон замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае ки қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи хосилат гуфтага астае соҳибшон ҳамин хел навистанд шаҳри Ҳисор дар ҷамоата ё ки деҳаи хосилот навистага астае соҳибшон ҷои хубе мегӯяд ҳамагӣ 7.5 сотиқ замин астае ки баъдрон барои хонаҳо гирдаш фундаментош рехтага астае ва фундаментҳои временкам дорад гирдашда одамо зиндагӣ дорад обсвечам астае ё ки ҳам мефурӯша мегӯяд ё ки ба ягон мошина мегӯяд алиша мекунем яъне ки вариантҳои худтона пешниҳод кунед кадоми сумкати мегӯяд мегирад бо нархи 50 000 сомонӣ бо арзон мешавад кадоме ки ягон мошин дора мегӯяд алиша мекунем ин аз суратҳои оригиналаш астае ва суратҳое ки ай спутник гирифтага астае ки наздашда мисол медпунк ҳамин хел ҷои центр наздикае бадам баъдроне ки дар комментария хоҳиш кардам ки аз територияи ҳамин Ҳисор ҳамин хел заминҳои арзон буда баъдрон ин ҳам мисол бизан временкош рехтага астае марамат дигар маълумотҳои пурраша гирен аз соҳибашон. ҳафтум квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Бохта шаҳри Қурғонтепа баъдрони азиз дар маркази шаҳр яъне ки дар тецда қарор дорад якхонага квартира астае ки дар 5 ошона қарор дорад 36 квадрати метр доми 6 ошона астае ки дар 5-маш қарор дорад бо обсвет таъмин астае ошхона баня кухни гарнитур ҳамаш ҳастае дарони хонаҳо мегӯяд ремонтҳои замонавӣ кардагӣ ремонтҳои евроремонт кардагӣ астае баъдрон хона мегӯяд дастрошна фурӯхта мешавад бо нархи 199 000 сомонӣ бо камтари дигар мегӯяд арзон мекунем одамони харидори аниқ бошад мегӯяд занг занад бо маслиҳатам дорад одамоне ки мегӯяд намехарам мегӯяд нороҳат накунад чунки одамони коргар будиянд ҳамин хел гуфтиянд
фақат наличи сумкати дом лаби рода қарор дорад ва пешошда мактаб, мағоза, аптека, мисол ҳама чизои лозимиш дар наздики 60 бадрон. Ин рақамҳои вавилоншон кор мекард, дигар маълумотои пурраша аз соҳибашон гирем. Агар мабодо шумо ҳам хали квартираи фурӯшӣ бошад ё мисол хона, замин ё ки мошин фарқ надорад, маромат, сурат, маълумот, видеоша дар WhatsApp, имо ё ки чизе ки дорен роӣ кунен, мо фурӯш дар рекламада мегузорем. Дар имрӯза навбод ҳамин хонаҳои фурӯшӣ буд. То видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.